мисол писарта бигӯй насиҳати охирон насиҳатта агар мекардӣ чӣ мегуфтӣ? Дари масҷид хид да хид кушода пӯшида мешава и реал не? Мешиносӣ Талбакова? мега ҳам вақташ да мегуфтанд ки хар рафт Макка ва Мадина омад ҳама хари қадима 28 дрон 27 ҳамун филмҳои 18+ ғарбиё мекунанд аз чӣ кори хид пушаймона дар ҳаёт. ҳунарманда дилшикаста мекунанд. Як туда муҳимаи фаҳмидан манени халқ типа агар тра чӣ хеле бигӯянд тамошобин халқ ҳамон хе када рафтан мегири то ходи ҳам подари хиняй ҳам як гов ду гови мондага авёда дидам ма дага бисёр шид мара фарёдам карден ака гапе ҷода гуфтаги набдим гуфтам аз духтурам ҳама кор меёхам кор мекунам духтари хушрӯ бошид талол меша беҳуш меша мақсад ки ва чун ҳар вақта касе ки мухлиси ҷанговар бозингарои ва вақти хидша дар тамошои умум мегузаронад шумо метавонед ки ин вақти хидтона ба фоида бигузаронед. яъне ки чӣ гуна агар ки ту гадат карда бутонӣ ки кадом ҷанговар ё ин ки бозингар дар ҷангу бозии пеш истодааш ғолиб мешава шумо метавонед ки дар ин кор сум кор кунед. ба ссилкаи дар комментария буда бигзаред регистратсия кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти поли регистратсия кардан промокоди канала истифода баред. ин промокод ба шумо имконият медиҳад ки то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омаден ба канали SM Шарипов ва имрӯз дар барнома бо шумо якта не балки дута Шарипов ай. Якташ ман Муҳаммад Шарипов, яктаи дигаш Дӯстмурод Шарипов, яъне ки Шарипови ҳоҷӣ. Табрикш мекунем бародара бо беҳтарин коре ки ҳар як мусалмон орзуи кора кардан дора ва ҳар як шахс дар якум имконият пайдо шидан албатта ки бу кора бояд анҷом бута ва аз як тараф мо хурсандем ба ин бародар, аз як тараф дига ки мо натонистем пакашто ба хелимон омадестай. Салом алейкум бародар Дӯстмурод Шарипов. хубасти ҳам фамилия Шарипов конакот хубаст. Шукри худо, шукри худо. сархаки хушрӯа кард ангурот сирх боша хуб аст нашта. як бор дига табрик мекунем бираҷон. ҳазор раҳмат. ман дуогӯи онам ки худованди бузург ҳаматонро насиб бигардона хонаи худо Макка ва Мадина зиёрат кунед. худованди бузург ҳаматон ҳоҷи ва ҳоҷибӣ бишед, сарбаланд бошед. раҳмат, саломат бошед. ва имрӯз гап мезанем бародаро дар ин барнома қатъи ҳоҷӣ Дӯстмурод Шарипов. яъне ки мо айхмонам саволо метаҳему, но асосан мо дар Инстаграм пеш аз барномаро оғоз кардан ман история кардам ва гуфтам ки ин бародарро дар интервю даъват мекунем. чӣ савол мехостем ки аз ин бародар пурсен ва мехонем саволо розӣ ки чӣ мехостанд одамо пурсидан. ака полни бас кард як рӯз бозӣ раён ки бо ҳамун девонагӣ мисли пешина. ака ман арӯзбозӣ ҳаётимда накардам. ҳамун арӯса худшон маро бозӣ мекардам. ман ҳаётим ягон кас айзи телефон кардагӣ нестам. ман гапамда бо ҷавоб мегӯм. мақсад ки касе буда худшон занг мезадан худшон кадомаш изҳори муҳаббат кардагӣ ӯ рад шиндагӣ кадомаш ҳамкорӣ гуфтагӣ худшон кор кардагӣ. мақсад ҳар кас худои худаш медонад дили худаши ба гуфтан оли мабугу мегани қиссаи деви хулиган ақл кестайку. мақсад ки ман бисёр дидам, бисёр пешам меомадан мерафтан. мақсад ки ман ягон дилнияти бад ягон ман ҳамчун мардак дар ҳама ҷо бо мо мегуфтем ки қасам ду одам мехӯрад, фақат духтуро қасам мехӯрану сарбозо қасам мехӯранд. мане ки ман актёрорам хуш кардагим ки ман худам қасам хӯрдагим ки дар ягон кас хиёнат намекунам. сарбоз қасам мехӯрад барои ватан модар. мега ку ман Шарипов Дӯстмурод бо имрод доҷ ба сафҳои нерӯҳои масъали ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи худ савганд ёд мекунам. қонуни асосии ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъиян риоя менамоям. мақсади ҳамаш хеле дурозай. мақсад ки духтуром ҳам хеле қасам доранд ки содиқона қасам мехӯрам дар халқам дар ватанам. ман содиқона кор мекунам духтуром. аз духтурам ҳама кор меёхам кор мекунам. духтари хушрӯ бошед талол меша беҳуш меша. мақсад ки мисол овардесам мисол. мақсад ки духтурам қасам мехӯранам. лекин мо дар ҳаққи ҷое ки мешиштем мегуфтем ки мо санъаткоро ҳофизода кор надорем. лекин мо ҳам актёрам. вақти хонданда устодам Давлат Убайдуллоев, Тағоимурод Розиқов мегуфтанд ки ҳама актёрам бояд қасам бихӯранд. дуруст пас ки шӯҳратманд шиданд, дуруст пас ки номдор шиданд, дуруст пас ки мақсад ки як кас саломшона алайк гирифт бояд қасам бихӯранд, хиёнат накунанд дар ватану дар миллату дар хоҳар ва паво. мо ҳам ҳамун гапҳои ҳамаро дар каламон ҷо кардагӣ будем. мақсад ки ҳар коре ки мешид мегуфтем ки мо бояд хиёнат накунем. даставвал ки хиёнаткор набошад одам. ҳамин одам ки хиёнаткор набошад, дурӯғгӯ набошад,
риск ягон кас нахара ба ягон кас кор надошта боша, ҳамин дӯзию ғарию ҳамин корҳоро накана, иншоалло ки худованд пеш корша кушода мекунад ва ҳама корҳо худованди бузург мерасонад. беҳтарин саволи баъдии бародар дар ине ки акай Дӯстмурод ягон ният дар оянда дошта боша ё ин ки боз ҳамун кори пешинаро давом метавад, яъне ки мақсади оянда баъди ҳоҷӣ шидан чӣ кор мекунад? Пас санъаткор, яъне ки основной кори ту ҳамин буд? основной кори ман мақсад ман дар ҳамин соҳа хондам, диплом дорам, дипломи сирхам бигем хато намекунем. мақсад ки ҳамин вақтҳои охир як сол 2 сол пеш ҳамин интернет медиромаду медидим, ҳамин гапа чанд бора гуфтаистам, бо нагам бо дилам тар намешада. ҳамин интернет деҳа данг девонау болта гайкау ин ҳамин пур шидиян охир дига ҳам нигоҳ мекунӣ ишқша девона кадай, ушқша ихелӣ кадай, ушқша ихелӣ кадай, ҳамон гапҳои қабеҳ меган барои чӣ ки ҳеҷ ка кор надора. неки мо як бор ин гапи қабеҳ бигем, моро ай комитаи забон ай дига ҷо занг мезананд ки мега танҳои фалон ҷода гапи хато задӣ. мо барои чӣ ки мо ҳамин соҳата хондагем, диплом дорем, во моро медонанд, мешиносанд. шумо офитсиал не? мақсад ки то ҳамин қисола дар цирк кор мекардем, масхара байси масхарабоз. ана рости гап дидим ки айваёда дидам мада гап бисёр шид. айваёда дидам мада гап бисёр шид, мара фарёдам карданд, накай гапе ҷода гуфтагӣ набудем, гуфтам мақсад ки мара фарёд карданд, гап заданд, мақсад ки ҳам хеле хай усубиё гап назанем. дидам ки айваёда дидам мада гап ча бисёрай, ман гуфтам ки ҳамин ки кор ки ҳамин хел ки боша ман накардам дига ҳамин кора. ира пеш ай хонаи худо рафтан ман мақсад расчотша гирифта будам. дига ҳар одам, ҳар як мусулмон мехоҳад ки мақсад ки ин дунё у дунёшо обод кунад. ҳар як мусулмон. ака мо корое ки мекардем, моро дар комментариҳо менавистанд, ман чӣ хиёл мекардам ки ман ҳис намекунам и дарда, чӣ фикр мекардам ки ман ҳамин хел мегӯям ки куҷо донанд бедилҳо дили мо ки ҳар як хандаи мо дард дорад. ин гапҳоро бузурго беҳуда гуфтагӣ нестанд. мо хиёл мекардем ки мо ханда мегардем, мақсад мо намефаҳмем ҳама чиро мо ҳам медонем, мо ҳам ақл дорем, мо ҳам фарзанди одамем, мо ҳам модар ба дунё омадагем. мақсад ки ҳамаша мефаҳмидему, лекин кори мо ҳамон буд. мо дар ҳамин соҳа минои мо барои ҳамин соҳа мақсад кор ва фаъолият кардагем. ма ки агар дар ҳамин соҳа дар кор намешидам, соли 2001 ма ҳей дар кӯҳ гандум даравӣ диста будам, маро омадан айсари гандумдаравӣ айноҳияи Данғара бо ҳамроҳи директори мактаб мон омадан гуфтам бачам номи ту навистагӣ, ай ту вақт шуда хушдилону чӯҷаи зарин набудӣ, номи ту навистагӣ бояд ту барӣ ҳамин соҳада бухонӣ. мара квотаи президентӣ қатъи овардагиам. бачаи хушдилон чӯҷаи зарин гуфта, мақсад бачаи лаёқатманди ҳамин соҳа гуфта, мара гуфти урӯзо илминой гирифта омадагиам дар ҳамин соҳа. некем ки дидем ки ҳозир мақсад дар интернет қурб надорам, марам ба диди ҳамо дидам. ман ин қадар ай устодо дарс гирифтагӣ будам, ин қадар устодо мара таълим дода буданд, ин қадар чӣ кору боро буд. мақсад марам қатори ҳамо ки дидам, ман гуфтам ин хеле кору бор қатъи намешавад. мақсад як гудак дина биромадай, ду бор лавша ҷинҷ кадай, марам қатори ҳамо дидестиян. мақсад як дигаш биромадай, бояд дигаш охами ки мо ханда мегирад. на ташнавистай ки ман ҳама кору бор ман баҳс кардам. охир ту сар накарда, чиро баҳс кардӣ? ақаллан 20-25 сол ту сар кӯ ба як кас бибина. ман умуман ҳаморо намешиносам киян чиян. мегӯям навистай ки ман кору бор ман баҳс кардам. ба мехоҳам медирам кору бор чӣ будай, ба мақсад баранда будай, журналист будай, чӣ будай. ман санъаткорам, дар дили санъаткорам, шаву рӯз дар дили санъаткорам. ман надидам ҳамодама. ман навистай ки ман ҳама кору бор ман баҳс кардам. мақсад ин ака ман ягон каса пас задани, ягон каса вай кардани нестаму. мисол овардистам дар интернет. охи як гапо як корҳои талхат мекафа мебинед. баъд дига мара дидам ки ба диди паст нигоҳ кардистай мардум мада. ман гуфтам ҳамин чиро ай баданамда набаданам хубтар акай. абайни ҳамин мардум чӣ бигӯм, мардум бисёрш ҳамаро як хел мебинад. бале ана мера ҳамаро як ҳисоб мекунад. блоги ҳам интернет биромадӣ, ҳама як хел уҷра меравад. вақте ки ма қатъи бачаҳо бигем ки 10 сол 15 сол айма майдан во пеши ма садбора омада мара зора кардагиан, ма ва ёро гирифтам дар барам, мебинем ки марам қатори ҳамо дидестиян. хай чӣ мекунем? ин мардум ин санад аз они халқ касере ки ҳамун мақсад мардум қабул кунад. ман ягон гап гуфтанӣ нестам. ҷое ки мо мерафтем, мо кӯдак будем, устодо дар ақиб мемондан, ҳама гурӯҳи арабшо гуфтам медавид, устодо дар ақиб мемондан, ин айсари мо ҳам гузаштагӣ мақсаду. ноне ки
اون وقت هم خیلی بود که کلان میدونستن. مقصد حرمتی کلان در جاش بود همه وقت. مقصد اینمی یک از ایمو کلان بود، ما هنرمند هم که باشیم عقیب دمیشتیم و مادامی کلان رو در پیش میشنونده میگفتیم تا اکی تو استودی در پیش بشی. حاضی نگاه میکنید دیننگی گوده که این قگنام برو ورده میده و پیش دمیشنه. من یکم چی غرض ندارم، من اومدی گفته گفته استم که هم خیلی شیدگی حوزی این قگنامی یک از دیگه سلام شده گرفته ای دیگه فکرش در اسمو مخی صنعت این نیست برادر. صنعت این چیه؟ صنعت یک نوزیکی خودش داره، صنعت یک کارایی داره که مقصد او را آدمی صنعتکار نفهمه یا آدمی خلقیه مقصد نمیفهمه. برای هم دیدم که بعدی پاس نگاه میکنن گوهر همی هنر ابی هنر نمیشناسن. برای هم گفتم بیا ام بدنم در نبدنم خوبه همین کسب بیا ما عذابم بکشم مرم خداوند خودش بدونه خدمت همین کسب مقصد علیش میکنم. برای تسلای دل خودم اینا چند بار همین گپ گفتم میگم نگم کینو فیلمی تربیوی کنم میکنم نکنم دیگه تمام حج عموما دیگه تمام بگیم که گفتی اورتا کانکریت دیگه بس مقصد که او حج که من میکنم او را من نمیدونم مردم چه خیلی میفهمه چه خیلی قبول میکنه تا چی درجه را قبول میکنن. همون آدمی که ها گفتم مقصد یک دیوانگی میکنه او را هم خیلی قبول کرده استیان. مقصد یک کم تربیوی صحنه‌چو بود او را هم خیلی قبول کرده استیان. او матали як гов аст ку матали як гов мега ку чико кадай подара анам хеле ишидагӣ да мақсад ки баъд ан ҳози набаро чидагӣ ҳози ҳамин гапитин набарота ҳамун подада ҳами соҳаи ма да иминой да ҳамин интернет ма дига театру сирку дига ҷошта кор надорам да ҳамин интернет конкрет на ай бамшава ҳамин гапа ма ҳаётам да гуфтагӣ нестам. мо мегӯям ки як гови рехини пода рехини кардагай ҳози ҳам пода рехиниай ҳами як гов ду гови мондагай кашидам дарам бале қатъиямо урам истодам гуфтам ман қатъиямо бадар намехоҳам қатъиямо мақсад намекунам дига тамом кори ман адо. бале яъне ки мо бародаро савол агар ки кӯтоҳ карда чӣ кунем фаҳмонам мақсади бародар ҳаме ки на танҳо пешакӣ яъне ки уже пешакӣ и фикр кардагие ки раме партом ба заодно уже хай партофтагие как раз уже рафта зиёрати хунаи худо карда омадагие яъне ки чӣ хеле ки пурсидем ки баъдан чӣ кор мекунад дар ҷояи санъат значит ки ягон видеои тарбиявӣ агар шава кинофилмҳои короткометражкаҳои тарбиявӣ хеле мекунад но саҳначаву чизое ки бар дигар мисли пешина медидин нея. Так саволи дигар бародаро اسم شریپов бачуча мақсад ки ҳам табиати тоҷикистоно мехоҳам. ман худам одаме ки гаштагим ҳама ҷои тоҷикистоно ма гаштагим кӯча ба кӯчааш тамоми тоҷикистоно. мақсад ки туи маракав ҳама ҷош ҳам соли 2001 то ин ҷониб ман фақат дар гаштам ҷои хуба дидагим ҷои беҳтарина дидагим. мехоҳам ки ҳамҷора бирам ба навор бигирам ҳам худам бо бибинам ҳам мақсад бародарода нишон бутам ҳамирам ки агар бигӯянд ки мақсад ҳаромай ман ҳамин корам намекунам дига. мақсад ки мехоҳам ки ҳам табиати тоҷикистоно тамошо карда багардам дига. ҳамаша дидем шукри худо ҳама чира ай худованди бузургам миннатдорам ки ҳама чира мада нишон дод ман дидам хӯрдам гаштам то ҳозирам. мақсад мехоҳам ки дунё ҳамин дунёи дурӯзада мондагӣ боқимондаи умра худои худмона бигем багардем. беҳтарин ана пеша як саволи кӯтоҳи дигар додагиро додан ман ячи худо мепурсам гуфтӣ ки агар ки бигӯянд ки мақсад ҷоиз неста ирам намекунам тида муҳимаи фаҳмидан манени халқ типа агар тира чӣ хеле бигӯянд тамошобин халқ ҳамон хе када рафтан мегирӣ то ест ки ти худат фикр намекунӣ ки мумкин ҳам коре кардагӣ ти туғрӣ боша агар то ест ки чанд қадр аҳамият муҳим дорад фикри халқ барои ти дар ҳаёт. халқ ҳамада боло аввалаш худои дуюм ҳами халқу мақсад зиндагӣ мо барои ки барои ҳами ҳамдигар монем барои ҳамдигар мо дар корем барои ҳамдигар мо набардорад касе тобути худро барои ҳамдигар мо дар кор оем. як шеърдам хеле хондагим ки мақсад ҳеҷ ки тобути худша намебардорад халқ мебардорад ё рафиқат мебардорад дӯстот мебардорад. ман мехоҳам ки як коре кунам ки халқи майма розӣ бошад. ман мехоҳам ки як одаме бошам ки мақсад дар байни халқ бошам дар байни одамо бошам. ман намехоҳам ки мара ба диди пас нигоҳ кунану мара гапи бад бигӯяну ин хеле короша намехоҳам рости гап. мақсад ки гапи халқ албатта мега ба гапи халқ кор накӣ зиндагӣ накӣ мақсад
бозам як чиз дига мегум ки ҳамин одамое ки менависанд аввал аҳамият бидиҳанд баъд binavисанд баъд комментария кунанд якумш ки комментарияро дар ҳамин вақтое ки мо мехондем мақсад ки ҳар одам ҳам намекард ин кора ҳар кас ҳам намекард ҳам одамое ки мефаҳмиданд медонистанд ҳамонро меварданд мешонданд баъд таҳлил карда мебуроманд ки мунаққид мегӯянд мунаққид ҳама одаме мешавад ки ҳама чиро бидона баъд вай мунаққид мешавад каса мунаққидӣ мекунад ки ини кори ту хато ини кори хато нест ини корта бояд намекарди ини корта мекарди ана мунаққидои ҳози мо аки комментарияро дар дасти ҳамин халқ додагиянд халқ ҳози мунаққид шидагиай ана ба мунаққидои бесавод моро мегиранд айраҳ мебуроранд мунаққидои бесаводе ҳастанд ки мақсад дили моро хунук мекунанд дили моро дилшикаста мекунанд ин мунаққидои ҳастанд ки бесаводанд худшон мақсад намедонанд ҳеҷ чиро ба мунаққидӣ мекунанд ҳунарманда дилшикаста мекунанд як мунаққиде мебурояд ки як кори безебай ҳамонро таъриф мекунад ҳамонро дастгирӣ мекунад халқ фикр мекунад ки значит мизурае ки қайра тамошо кардан ин просмотр гирифта значит хубае ки ин просмотр гирифта ин халқ фикр намекунад ки раи безебишу чорни пиар мегӯянд ки ари чорни пиарш баданаш ин боло рафта барои ҳамин қа ман мехоҳам ки ҳам гапи халқ боша ҳам дигар фаҳмӣ боша ва фақат ҳам мунаққидое ки дар комментария менависанд ман хоҳиш мекунам ки ба саводона рафтор кунанд чизеро ки намефаҳманд умуман надроянд кордор нашаванд чизеро ки намефаҳманд чизеро ки мефаҳманд бидроянд одам ворем бифаҳмонанд ҳама одамай мефаҳманд бале беҳтарин саволи дигар ки аз чӣ кори худ пушаймона дар ҳаёт хай ҳама кор пушаймонӣ дорад бародар ҳама кор ҷуз намоз хондану рӯза гирифтан ҳама кор пушаймонӣ дорад ман рости гап дар умре ки ман ба сар гузарондам ман пушаймон нестам ман медонам ки чӣ кор кардам то ҳамин вақта но сиётаки ҳастае ку ба фикри мумкин ҳаста ягон чизаке ки хемайдаг можад барое ки имена ҳамро пурсида ки дар ҳаёт чие ки пушаймона чӣ шидаги буд хай ман гуфтам як барномада гуфтам ки ҳамин шабнишиниҳое ки мекардем мақсад мешиштем бисёр неу баъд ҳамин даъвате ки бисёр мешидем чӣ хеле мерафтем дига бихоҳӣ нахоҳӣ ҳамун кору камкам пушаймонам фақат ҳам то бо назомат мекунам ҳамун чишам дар ёдам мезанам ҳамун мақсад ки мақсад бардора шумо фаҳмидем аки ачом бале бале ҳар як ҷавон хатогӣ дорад бале гуноҳ карда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ он кас ки гуноҳ накард чунон зист бигӯ беҳтарин бегуноҳ ягон кас нест мо қонунмоз чӣ бегуноҳ намегирем гуноҳ дорем фақат худоро зора мекунем ки гуноҳамонро бубахшад беҳтарин саволи дигар беҳтарин мебахша иншоаллоҳ саволи дигар ине ки барои насли оянда касби худша тавсия мета ин касби ман касби ҳаста ки ман иққа солаи пушти касби нону намак хӯрдам тавсияи ман ҳамея ки ба мисли устодо бараванд дар театрҳо кор кунанд актёр драма ва киноҳое кунанд ки ба мисли кинои ҳазрати юсуфу дигар киноҳе ҳастанд ки мақсад ки зиндагии ҳар як одама дига мекунад у киноҳе ҳастанд ки тамошо мекунанд ҳар як одама тағйир метавад хеле кино бикунанд ман тавсия метавам беҳтарину беҳтарин мешавад дар ун магаре фикр кунем худи ана чӣ мегӯянд санъат ягон бадӣ надорад но имена ки ту чӣ кор мекунӣ дар санъат правилно ҳамун филмҳои 18+ ғарбиё мекунанд ҳамон пасути санъатае не ки бин ки ура чӣ гуна характер дорад но як филми тарбиявии дигарам ҳамон санъатае то есть ки кадом санъат шохҳои калон дорад шохае дорад ки санъат бепоёнае мегӯянд санъат аз они халқай касере ки халқ қабул кард мо метавонем ки ай ӯ як санъаткори халқ як санъаткори халқи хушрӯ бурорем касе ки боша халқ қабулш кард мо метавонем ки баъд ай вай барем ҳамонро бигирем ҳамчун режиссёр кор бифармонем ҳамонро як тарбиятгари халқ кунем ин корро карда метавонем барои ҳамин мо бисёр ҳамин хатоги мо дар ҳамея ки санъаткорои фавқулодаро бисёр мегирем дар бармо санъаткорои фавқулода ҳадаи кор намебаранд бисёр мегирем мо бояд вайро нагирем мо касе ки халқ қабул кардага бояд анамонро барем бигирем ҳамонро мо истифода бибарем ҳамон вақта мо метавонем ки як чизи хуб бурорем бале саволи дигар ака чанд солаи ман ака рости гапа мегӯям 28 даромадам 27 моҳи ноябрда буд кардам 28 даромадам
این است 28 گفته استم استغفر 38 48 استغفر تمام کافوندم 48 58 طاقتم کافی داد ما تلخ هم کامنتاری خوندستم بله کم تا باعث نگاه دارم уже سر در کنفلیکت چیزیسته که تا 28 شده موقع در اونجا گفتم رفته پرتال داد رومانده یک اونجا یا شده سریوز نگاه زدم طاقت تمام کافم شکر خدا الحمدلله 38 ساله شدم так این سوالم کم ترگه که خیلی میخونیم شه گفتیم سوالا رو میخونیم برادرم و که پریموی آدمیم با مثل همنام با نام حاجیگی میارزی یا که با مثل پیشینه میگردی ایش خیلی با فکرم جواب دادیم و خیلی باید کارات که دیگه به خاطر خوندن من ایش ما هیچ تنو میتونم ایش فقط ببینم بعد با بودم من چی پیشه که خدمت بگم بله بهترین جواب ما فکر میکنیم که همین کی میگه هم وقتش داره میگفتن که خر رفت مکه و مدینه اومد همه خر قدیمه من ایمینه برزیدی همین گپ تو است که کسی که خدا میره باید 90% اقران علی شود 90% 100% که گارانتی نیست نگیم 90% باید گارانتیش خطی آدم باید علی شود یعنی که بیشتری سوالا یگونه خاراکتر دارن تا کسایی که بعد رفتن خونه خدا تر سند کردن یعنی که ما را در عموم گفتیم برادر جواب دادیم یگون کس ایمن سوالش نخوندم فکر نکنین نخوندیم برای خاطری که با مثل سوالش ما را مالکه جواب دادیم так дальше яка чанд суол хондем ҳодиса тв саломш гуфта мегаиш так баъд дальше ҳодиса тв ҳам барои одамои ҳодиса нохимо ҳодиса карда натонӣ рост так оё баъд иш нависонда саволон бисёра навистан намехоҳам ба гап мезанем хай ба гап мезанем брата нагани так и бародар просто салом алейкум расонда так савол чӣ сабаб шид ки шумо ба зиёрати хонаи худо омадем ин сабаб орзуи ҳар як мусулмон ҳамае буда ки мо чашмоновӣ мекунем якум қарзу фарзмон ҳамяе ки мақсад ки хонаи худо бирем намозу рӯзамонро бигирем ира ҳама орзу дора ҳама орзуи кӯдакимон буд орзуи айкаи вақт орзу доштем мақсад орзуе ки буд ба сабаб шида ки ҳамин орзу тезтар амалӣ гашт яъне яке чӣ хел дар аввали видео гуфтем дар якум бале як чиро сабаб мекунам охир чӣ хел дар аввали видео гуфтем ҳамин при якум возможности ки шид бикунед намо возможност шидаед хабида иша беҳтарин ай тарафи мардуми ҳисор салом ба бобои ҳоҷии дӯстмурод мардуми ҳисори зарнисор мардуми ба фарҳанг ба маданият мардуме ки ма бениҳоят дӯстшон медорам сарбаланд бошанд худованд ёру мададгоршон бошад зинда бошанд так саломат бошем бародарот бародар дигар ҳаста худованд ҳастша қабул куна омин так худованди бузургу бародарорам насиб бигардонад так нависонда ки донжуан чӣ хел гӯшаву ва бугӯ ки барои мо бародарои ғариб як дуо кунам албатта ки дуо мекунем даставвал худованди бузург мардуми ғариба сабр бита қувват бита нангу номус бита ҳама вақт дар фикри падару модаршон бошанд дар фикри зану кӯдакошон бошанд худованди бигӯям ки давлати дунёро аз тӯли саршон бирезона ки ба тамоми ниятҳои некшон бирасонашона хонаи худоро зиёрат барам бирам омин так саволи баъдиро мехонем охиронда инамира ма ози пеша ҳаме эфир кардан дуромадам ки боша нависонда ақидаи шумо дар чи телеграм барои Талбаков мешиноси Талбакова як журналист не солои пеш ростига ма солои пеш дар шабаки якум дар телевизиони якум медидам ма дигар ин мумкин бошам фейсбук дар ма ростига фейсбук да фаъол нестам на одноклассник фейсбук имо инстаграм ода ма нестам ростига ма ҳамин фақат инстаграму ютуб дорам ҳамида чӣ дорам инстаграм ютуб оям баъд тиктокам наошудам сайда тикток инстаграм ютуб да мумкин ки фейсбук дар одамои ин ҳами як рӯз пеш ютуб да биромада вале марам дар бораам пурсидастанд ки видео ку хитам ақидата так что
акай Дустмурод бобои ҳоҷии мо дар ин бора пакаш то и одам қати дар ин темае ки нав баромадаги панҷдагия хане ки худша мешносаву дар ин бораш дарак надора. Хай дарак ки ёфта боша баъдан мумкин ки гап зана. Ба як чиз дига браҷон. Дар ҳамин як видео инстаграмо дидам дар назди масҷид, дари масҷид хид кушода пӯшида мешава. И реалие ё ки чӣ хеле? Гап вай кардам ко рафтам ҳамунҷа дина сарни як суткаи роҳ унаш дина бомдо дада масҷид хонум рафтам. Ман хамам то ҳамон вақта дилма тасалли додам ки шамолае ва мардум ҳам хел мега мақсад шамолае гуфта рафтам. Лекин тела мекунӣ моғи дар намерава се бор тела мекунӣ баъд қариби нимҷо мешава қариби маҳкам шиданаш баъд мерава у тарафаш. Лекин ми тарафаш сахти бада хайр аввалаш худо охираш худамаш дар аз хилвон мо чӣ гуфтара метавонем акида ин масъала да. Яъне ки дар ин ҷое ки ту пеш дар истодагӣ хида хид маҳкам шидиста ҳам хеле хид ба хид мерава. То ки тела кадан да сахта бо хид ба хид мерава чӣ хеле? Не аку шамол мешин мақсад сахт мебурд мезадаш. Чӣ плавна рафта маҳкам шид химам дар ин кору ма ҳеҷ гуфта наметавонам. Мози ма бугам ки эво шамол буд мақсад ки мардум мебурад. бо мардум мега ки ӯ ҳастайт мақсад ихе кадеси ё агар бугӯи хидиш рафтай бо мега дурӯғ гуфтеси. Барои ҳамин ки ман дар ин гап ягон чӣ гуфта наметавонам. Уна бидороянд канали ма дар мебинанд ҳам аввалша по ҳафтагим ҳам охирша бо дубора пеш ҳаму рафтам мақсад ки ина бибинем гуфта бо ҳуй кардам маҳкам кардам ба дастам тела мекунам намеравай ба қариби ним зиёд шава баъд хай мерава у тарафаш. Парень, снимая это видео, не заметил ничего необычного. Но когда стал просматривать пленку, то ужаснулся от увиденного. У меня у самого мурашки побежали по телу, когда я увидел эту шутку. салому дуруди бепоён бозам ба ҳамаи шумо мардуми мусулмон. Так беҳтарин. Як-ду савол дига айма хидмда саволҳои карот ки ман метавонам карот ки браҷон ҷавоб бите. Якум савол як беҳтарин гапе ки ба писарат пеш аз ин дунёро тарк кардан беҳтарин сухане ки мехости бугӯй тоест ки дига баъд ё ту дига сухан имконият надорӣ гуфтан ам сухане ки мегуфтӣ чӣ буд? Мисол писарта бугӯй насиҳати охирон насиҳата агар мекардӣ чӣ мегуфтӣ? Рости гапам карот ки ҷавоб битам. Ин масъала ягон бор фикр кардам ин гапа нав. Ира ма медонам ки ра фикр кардагӣ нест охи. Ин яждания. ин фикра накардам. Мега ко аҷиб аз зиндагӣ ёрон касе мурдан намехоҳад. барои анам бо ман нигоҳ ки тарзи саволам чӣ хеле буд ки дига имконияти баъдан гапзанӣ надошта бошӣ. ҳамун ҳолатам уже неожиданияе ту уже имкон дорӣ ки ҳами як ҷумла бугӯй ҳамун чӣ метавона боша во тасаввур кушаст прям. Чӣ мегуфти ша? Шаст прям агар ман мегӯям ки худованди бузург фақат намоз бихон эмонтона ба саломат ба ӯ дунёро бибаред. Тамом дига чӣ мегӣ фарзандам? Фарзанд ҳами ягона хоҳиши дамияе ки фарзанди мо мегӯям ки фарзанди нағз боғи падар як фарзанде бошӣ ки мегӯям ки ман дар ӯ дунё дар ин дунё мақсад айти розӣ бошам эмонта соқу саломат ба ӯ дунёро бибар. беҳтарин ина омад ку неожиданӣ не ки омад ку худованд худаш ҷо мекунад дар сар. беҳтарин ай хай бародаро ман фикр чанд қай 38 минут шуда видеомон. Хай ай хотире ки видео дароз шид бароям хотир қат накунем ки штоби бародаро дилгирам нашаванд. Чӣ ягон чи дига агар бобои ҳоҷӣ агар гуфтан боша дар охир мега гуфтан набоша ҳама қати хайрихуш мекунем то видеоҳои ояндара ва охирон сухана бобои ҳоҷӣ заметем. Зинда бошед, сарбаланду хонобод бошед, худованди бузург аҳд иқболтон накана. Ман чӣ гуфтанем ҳама вақт мардуми тоҷик миллати тоҷик дар қадри ҳамдигар бошед, дар ҳурмати ҳамдигар бошед, дастгири ҳамдигар бошед, дар куҷое бошед набошед худованд ёру мададкортон бошед. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. аллоҳу акбар. ҳамада хай бародаро то видеоҳои оянда.